ватан вайрона гашт обод кардӣ, дили ғамноки халқат шод кардӣ. ҳама ҷангу ҷидолу хона вайрон, ту онро тинч сухан бунёд кардӣ. худоё тоҷикистонро нигаҳ дор, ба ин роҳбар, ба ин сарвар, ба ин меҳвар дар ин кишвар. то абад, то абад, то абад, то абад. ҳама гӯшнафаи якпораноне, тамоми мардумонат сер кардӣ.